аз 1 декабр дар шаҳри Душанбе тахфифҳои солинавӣ шурӯъ шуд. теъдоде аз фурӯшгоҳҳо нархро то 70% поин оварданд. мардум дар ин рӯз ба фурӯшгоҳи Ашан, бузургтарин маркази тиҷоратии Душанбе, мешитофтанд. масъулони фурӯшгоҳи Ашан гуфтанд, онҳо ҳадаф доранд бо эълони тахфиф муштариёни бештарро барои хариди молу маҳсулоташон ҷалб кунанд. La politique à Auchan est très simple. Nous affichons nos prix anciens. нархҳо дар мағозаи мо ҳамеша ҳақиқӣ мебошанд. барои молҳои арзоншуда мо нархҳои пештараро гузошта хат мезанем ва нархҳои навро рӯи он менависем, то ин ки муштариён донанд ки нархҳои пештара чанд буду чӣ қадар поин карда шудааст. мо кӯшиш мекунем тавассути поин кардани нархҳо маҳсулоти тавлидоти дохиливу хориҷӣ ба муштариён дастрас кунем. мо мизоҷонро фиреб карданӣ нестем. Notamment tajiques et en faisant des promotions sur ces produits. ҳарчанд дар рӯзи аввали эълони тахфиф шумораи муштариёни фурӯшгоҳи Ашан 3 баробар афзуда буд, аммо харидорон аз ин тахфиф чандон розӣ набуданд. мо фаҳмидем ки имрӯз дар Ашан яъне ки тахфиф эълон шудааст, омадем яъне ки чизое ки мо мехостем ин чизо набуда мутаассифона. мисол дафтар, ручка хостем ки тахфиф шудагӣ бошад ки не ки мутаассифона дар ин чизо тахфиф набудааст. бархе аз муштариён мегӯянд тахфифи то 70% молу маҳсулот дар фурӯшгоҳи Ашан воқеӣ аст, аммо маъмулан барои молу маҳсулоти камхариди на чандон ниёзи аввалия эълон шудааст. ҳамун нарх хӯрокашон ҳамун истодагия. ягон чиё арзон шуда, макарон арзон шуда 1 сомону 30 дирҳам. 5 сомона буд, 8 сомона буд, 6 сомона буд. ҳозир арзонтар шуда. яъне ҳамин чизое ки ҳозир ҳастанд ҳамин чизои зарури ҳастанд ё ки чӣ кора? Техника зарури аст, хай барои кӯдако. ҳеҷ барои кӯдако, бозичаҳо барои кӯдако. солҳои ахир дар фурӯшгоҳҳои Тоҷикистон аксияи дар Амрико маъруфи ҷумъаи сиёҳ низ маъмул мешавад. аммо аксари кулли сокинон ба воқеият доштани тахфифҳои бузург дар баробари нархи молу маҳсулот бовар надоранд. бархе бар инанд ки ин иқдомҳо фиреби назаранд. Скидка дахмон дуруғ ба фикри ман. Мегиран нарха баланд мекунан, скидкаш меган мерава. Ба фикри ман дак. Ҳам як моҳ пеш мо телефон харида будем 1900 сум. ҳозир распродажа карданд 2100 2200. Неки ҳамун нарха. Ана барои бовар надорем мо дар распродажа, ҳамаш дуруға. масъулони фурӯшгоҳҳои Душанбе қоиланд ки маъмулан тахфифҳоро барои молу маҳсулоте эълон мекунанд ки интиҳои муҳлати истифодаашон наздик аст ё мавсими истифодаашон дар ҳоли гузаштан аст ва ё имкони муддати тӯлонӣ дар анбор ҳифз шуданро надоранд. боз ҳам иддао мекунанд ки бо эълони тахфиф даромади онҳо аз ҳисоби фурӯши теъдоди зиёдтар ҷуброн мешавад.